ҳамкории судҳо бо воситаҳои ахбори омма бо мақсади иттилоотонии воқеӣ ва саҳеҳ оид ба фаъолияти судҳо дар шаклҳои зерин амалӣ карда мешавад. якум, дастрасии озодонаи намояндагони воситаҳои ахбори омма ба бино ва сомонаи судҳо, ки дар онҳо иттилоот оид ба фаъолияти судҳо ҷойгир карда шудаанд, инчунин ҳузур доштани онҳо дар мурофиаҳои ошкороии судӣ. дуввум, пешниҳоди иттилоот оид ба фаъолияти судҳо аз рӯи дархости воситаҳои ахбори омма. саввум, инъикоси иттилоотонии фаъолияти судҳо аз ҷумла масъалаҳои такмили қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон, ки фаъолияти зикргардаро танзим менамояд. чаҳорум, иштироки воситаҳои ахбори омма дар нишастҳои матбуотӣ ва дигар чорабиниҳои якҷояи судҳо. панҷум, шаклҳои дигари ҳамкорие, ки ба қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон мухолифат намекунанд. моддаи 20 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи дастрасӣ ба иттилоот оид ба фаъолияти судҳо